имрӯз яке аз чеҳраҳои намоёни фарҳангу ҳунари тоҷик, журналисти варзида ва овозхони машҳур Зиёвиддини Нурузод ҷашни милод дорад. ин хона мазор аст, агар оча набошад, гулҳо ҳама хор аст, агар оча набошад. ин ҷавонмарди боистеъдод бо садои ширин ва дардолудаш дар дили ҳазорон одамон маъво гирифтааст ва албатта мухлисони сершумораш мехоҳанд донанд ки ин ҳунарманди шӯҳратёр зодурӯзашро бо кӣ ва чӣ гуна ҷашн мегирад. ин марди ҳунар зимни суҳбат бо мо гуфт ки ман зодурӯзамро ҳар сол ҳар хел таҷлил мекунам, гоҳо бо ёру дӯстон, гоҳе дар тарабхонаҳо, гоҳи дигар дар ҳалқаи аҳли оила. Вале росташро гӯям, имсол милодамро қариб аз ёд бурда будам. дишаб мисли ҳаршаба бо фарзандонам дар хона нишаста будем ва ҳеҷ омодагие барои ид надоштем. соат тахминан 12 ё 12:01 шуд. шаб буд ки якбора барқ хомӯш шуд. табам гирифт ки боз барқро хомӯш карданд ва то саҳар барқ нашавад фарзандонам хунук мехӯранд. Вале ба ногоҳ як рӯшноӣ пайдо шуд ва дидам ки ду феерверк ҷониби ман омада истодааст. аввал дар ғазаб шуда хостам ба сарашон дод занам ки чаро ба ҷои шам фурӯзон кардан ин корро карданд, зеро беҳад баланд буд ва ҳарос доштам ки хона оташ мегирад. Вале вақте фарзандонам як қандидани калон аз даст зодрӯз муборак дадаҷон гӯён бо лабханд маро муборакбод гуфта бусаборон карданд, он қадар хурсанд шудам ки ногуфтанӣ. Инчунин Зиёвиддини Нурузод мегӯяд, мухлисони ман хеле самимӣ ҳастанд ва боиси ифтихор аст ки маро ҳамчун як узви оилаи худашон бародарона ё хоҳарона дӯст медоранд. Масалан, шумо боре дидаед ки як зани солхӯрда аз сари ихлос ба ҳунарманди дӯстдоштааш дар рӯзи барномаи консертиаш нон орад. Боварӣ дорам ки надидаед, аммо дар консерти банда ин ҳолат буд. як мухлисам дар барномаи консертиам ба ман ду нони гарми танӯрӣ бо дасти худаш пухтаашро овард ки аз он нонҳо бӯи деҳа, бӯи модар, бӯи муҳаббати модарона меомад. ин болотар аз ихлос, болотар аз эҳтиром, ин як далели муҳаббати ниҳоят самимӣ аст ки шахс танҳо бо одами наздиктаринаш раво мебинад. ин фақат як мисол аз муҳаббати самимии мухлисонам буд, вагарна тӯҳфаҳои зиёд гирифтаам, ончунон зиёданд ки барои ҳамаи онҳоро номбар кардан чанд саҳифа лозим мешавад. тӯҳфаҳои қиматбаҳо низ хеле зиёд буданд, вале беҳтарин тӯҳфае ки имсол дар зодрӯзам гирифтам, ин табрикоти яке аз мухлисони самимиам Нусратулло Бобоев ва бародарам Резо Нуров дар фейсбук буд ки маро гирёнд. додарам Резо бошад маро беҳтарин бародари дунё хонда, барои бепарвоиҳояш бахшиш пурсидааст. маро бисёриҳо дар фейсбук ба ҷашни зодрӯзам муборакбод гуфтанд ва аз ҳамашон миннатдорам. Вале вақте сатрҳои ин ду нафарро хондам, оби чашмонам беихтиёр ҷорӣ шуданд ва ба Нусратулло навиштам ки дар 47 соли умрам бори аввал дар зодрӯзам зери таъсири суханони шумо гиристам. дар ҷавоб навиштанд ки магар фақат шумо дар консертҳоятон одамонро гирёнда метавонед. ту биё ҳамватанам, сӯи боғу чаманам, пораи ҷони ман ҳастӣ, аз ту ман дил наканам дил. мо кулли кормандони сомонаи оила Зиёвиддини Нурузодро ба зодрӯзаш табрик намуда ба ин марди ҳунар парвозҳои баланди эҷодӣ хоҳонем.